Дуруд, бинандагони гиромӣ. Ахбори Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ ман, Абдулло Ашуров, бароятон тақдим мекунам. Дар барномаи имрӯз, панҷшанбе, 31 октябр, ин мавзӯъҳоро дорем. Амрико ҷузъиёти амалиёти маҳви Абубакр Албағдодӣ, раҳбари гурӯҳи ба ном Давлати Исломиро фош кард. Дар амалиёт аз ҷониби Амрико танҳо саг маҷрӯҳ шудааст. Гармӣ ба Душанбе, барқ ба деҳот. Ширкати Барқи Тоҷик ду маркази барқу гармидиҳии пойтахтро ба кор даровард. Сокинон дар манотиқи Тоҷикистон умедворанд, ба онҳо барқи бештар мерасад. Хона гарм нест, нимиш гармай, ман иқаш гармай, иқаш хунук. Медонем айби чия. Тиҷорати ғайриоддии Хуан Антонио, соҳибкори испанӣ, барои шайхҳои сарватманди араб шоҳинҳои шикорӣ парвариш мекунад. Генерали амрикоӣ, ки масъулияти назорат аз амалиёти зидди раҳбари гурӯҳи Давлати Исломӣ Абубакри Бағдодиро бар ӯҳда дошт, тафсилоти бештари амалиёти куштори ӯро нашр кард. Бағдодӣ рӯзи 26 октябр дар вилояти Идлиби Сурия худкушӣ кард. Мақомоти амрикоӣ гуфтанд, ки замони амалиёт раҳбари гурӯҳи даҳшатафкан ба як нақби бастаи зеризаминӣ фирор кард ва нерӯҳои вежаи амрикоӣ роҳи ӯро бастанд. Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Наворҳо аз осмон нишон медиҳад, ки чӣ гуна нерӯҳои амрикоӣ ҷангҷӯёнро, ки ба чархбол тир меандозанд, маҳв мекунанд. Мусаллаҳ бо иттилоъ дар бораи паноҳгоҳ ва чархболҳо, нерӯҳои амрико ба маҳалли паноҳгоҳи Бағдодӣ рафтанд. Ӯ бо ду фарзанди хурдаш ба дохили нақб рафт ва худро тарк конд. Худатон қазоват кунед, чӣ гуна одам буд. Видеои низомиён нишон медиҳад, ки чӣ гуна нерӯҳои ҳавои амрико баъди гирифтани иттилоъ ду ҷангҷӯ ва пораҳои ҷасади Бағдодӣ хонаашро ба хок яксон мекунанд. Баъди маҳви қароргоҳ натиҷаи истифодаи аслиҳа маълум буд. Мо тавре кардем, ки аз он қароргоҳ осоре намонад ва ё ба зиёратгоҳ табдил шавад. Генерали амрикоӣ гуфт, марги Бағдодӣ поёни Давлати Исломӣ нест. Онҳо хатарнок мешаванд. Фикр мекунем, ки барои ниқор гирифтан ҳамлаҳое анҷом медиҳанд. Идеологияи Доиш боқӣ мемонад. Бояд фирефтаи марги Бағдодӣ нашавем. Видеои ахир нишондиҳандаи возеҳи азми Амрико барои ба подоши амалаш расондани гурӯҳи террористӣ аст. Ду маркази барқу гармидиҳӣ дар шаҳри Душанбе ба кор дароварда шуд ва гармӣ ба хонаҳои сокинони пойтахт интиқол ёфт. Фаъол шудани марказҳои барқу гармидиҳии шаҳри Душанбе на танҳо барои сокинони пойтахт муҳим аст, балки, ба гуфтаи коршиносон, тавлиди барқро дар кулли кишвар бештар месозад. Аммо бо ин ҳам мушкилоти дигаре дар ин соҳа боқӣ мондааст. Шодмони Ятим ва Зарангези Наврӯзшоҳ аз шаҳри Душанбе гузориш медиҳанд. Гулрухсор ба хонаи наваш бидуни бухориҳои барқӣ омад. Биное, ки ҳоло дар он зиндагӣ дорад, ба шабакаҳои гармидиҳӣ пайваст аст ва чанд рӯзи ахир ба хонааш гармӣ интиқол меёбад. Рӯзе ки ҳаво хунук шуд, отопление ҳои моро каш чӣ кардан, сар додан. Хушрӯ бо шавҳари ман воздух поз чизоша ҳамаша бировард, ҳамаи хонаро бегонӣ, ҳама тараф хона хушрӯ гарм. Барқмон бисёр истифода мешуд, обогреватель мемондам. Ай рӯзе ки отопление ҳаста, ҳамун пулшам кам, ҳам чизшам кам. Сокиноне, ки аллакай дар хонаҳояшон бухориҳои гармидиҳӣ кор мекунад, аз он хушҳоланд, ки дигар мисли солҳои пеш хонаҳояшон бидуни истифодаи бухориҳои барқӣ ва масрафи зиёди барқ гарм аст. Наргиз Мирзоева дар ошёнаи нуҳум зиндагӣ мекунад. Бухорӣ ё батареяҳои хонаи ӯ ҳам 2 рӯзи пеш гарм шуданд. Ман ова сар доден, отопление мон гармай. Им хона гарм нест, нимиш гармай, ман иқаш гармай, иқаш хунук. Намедонем айби чия. Сар аз 28 октябр маркази барқу гармидиҳии шаҳри Душанбе як ва ду ба интиқоли гармӣ оғоз кард. Ҳамакнун биноҳои истиқоматие, ки ба шабакаҳои гармидиҳӣ пайвастанд, то аввали баҳор бо нерӯи гармӣ таъмин хоҳанд шуд. То 2 соли пеш аксари бинову иншоотҳои Душанбе аз нерӯи гармии марказонидашуда маҳрум буданд. Бо шурӯи кори маркази гарму барқдиҳии Душанбе ду, ки бо 380 миллион доллар қарзи Чин сохта шуд, аксари иншооту биноҳои шаҳр ба манбаи нерӯи гармӣ васл шуданд. Аммо сокиноне, ки ҳанӯз аз низоми гармидиҳӣ маҳруманд, аз ҳоло барои сардиҳои зимистон омодагӣ мебинанд. Зуҳро барои фаҳмидани нархи бухориҳои барқӣ ба бозор омадааст. Ин хел бо отопление боша, хай бо температураи хона нағзай, ҳам калонда, ҳам кӯдакда нағзай, шава бо хуба. Дар зимн соҳибкорони бухориҳои барқӣ мегӯянд, таи солҳои ахир бо пайваст шудани сокинон ба шабакаҳои гармидиҳӣ бозори дастгоҳҳои гармкунандаи барқӣ сард шудааст. Мо ҳар сол и вақта, мисол, рӯзашда 30-та, 40-та, 50 дона савдо мекардем. Ай вақте ки, мисол, гармидиҳиро сар додан, мисол, ваёра сар додан, як рӯза як дона, ду дона фақат ҳамроҳани барои, мисол, тӯҳфа, барои подарка, тӯй пӯй мебаранд. Хеле бугӯй ки ҳаррӯза мерава, намерава. Хеле аз савдош сист шидага, мақсад, ранги пешина нест. Оғози интиқоли гармӣ ба хонаҳои сокинон дар Душанбе дар ҳолест, ки 2 ҳафтаи ахир сокинон дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон аз ҷорӣ шудани лимит ё маҳдудияти барқ ба хонаҳояшон нигаронӣ мекунанд. Онҳо аз он метарсанд, ки дар остонаи фасли зимистон лимити интиқоли нерӯи барқ шурӯъ шудааст. Мақомот ҳама гуна маҳдудиятро рад карда, гуфтанд, сабаби қатъи рӯшноӣ ба хонаҳои мардум таъмир дар хатҳои барқ аст. Мушкили кори бухориҳои гармидиҳии дохили манзилҳо солҳои ҷанги дохилии Тоҷикистон пайдо шуд. Беш аз 12 сола аст, сокинон дар манзилҳои сард ва бо истифода аз бухориҳои худсохту барқӣ зимистонро пушти сар мекарданд. Дар Душанбе маъмулан мавсими гармидиҳӣ дар оғози моҳи ноябр шурӯъ шуда, то охири моҳи март идома мекунад. Дар натиҷаи оташ гирифтани як қатор дар Покистон даҳҳо нафар куштаву маҷрӯҳ шуданд. Дар қаторе, ки аз шаҳри Равалпиндӣ ба Карочӣ мерафтааст, зоҳиран оташ дар муддати кӯтоҳе паҳн шуда ва ба мусофирон имкони наҷот надодааст. Сабаби фалокат ва ҷузъиёти дигар дар гузориши ҳамкорам Хиромон Бақозода. Дар натиҷаи оташ гирифтани як қатор дар Покистон кам аз 65 нафар кушта шуд. Сабаби оташ гирифтани қатор, ба гуфтаи полис, истифодаи оташдони газӣ барои таҳияи хӯрок дар дохили қатор будааст. Баъзе аз мусофирон ғайриқонунӣ ин корро дар дохили қатор анҷом доданд. Раиси идораи тандурустии вилояти Панҷоб гуфт, ки 40 нафар маҷрӯҳ шуданд ва онҳоро ба шифохонаи маҳал бурданд. Ҳодиса дар наздикии шаҳраки Раҳимёрхон дар ҷануби вилояти Панҷоб рух дод. Ба гуфтаи мақомот, истифодаи оташдон дар дохили қатор як мушкили ҷиддӣ дар Покистон боқӣ мемонад. Қаторҳои мусофиркаш ҳам кӯҳна шудаанд ва солҳост таъмир надиданд. Соли 2005 дар натиҷаи бархурди се қатор дар як истгоҳ дар вилояти Синд 130 нафар ҳалок шуд. Нахуст вазири Туркия Раҷаб Таиб Эрдуғон дигарбора таҳдид кард, ки агар Аврупо барномаи Анкара барои таъсиси минтақаҳои амн дар шимолу шарқи Сурия ҳимоят накунад, дари муҳоҷиронро ба сӯи Аврупо боз мекунад. Ӯ дар ин бора рӯзи 26 октябр дар Истанбул сухан гуфт. Туркия тақрибан 3 миллиону 600 ҳазор паноҳҷӯ аз Сурияву Ироқро мизбонӣ мекунад, ки аз ҷанги ҳаштсола гурехтанд. Ҳамкори мо Барод Юсуфӣ чанде пеш аз шаҳри Истанбул баргашт ва дар бораи ҳузури паноҳҷӯён дар ин шаҳри азими Туркия суҳбат доштам ва нахуст аз ӯ пурсидам, теъдоди паноҳҷӯён дар худ Истанбул то чӣ ҳад зиёд аст. Воқеан, Абдулло, як ҳафтае, ки дар шаҳри Истанбул мунтазири дарёфти раводиди Ҷумҳурии Чех будам, албатта, то ҳадде ба шароити кунунӣ ва дар маҷмӯъ фазои равонии мардуми ин шаҳр ошно шудам. Истанбул мисли 10 соли қабл, ки ҳам он замон дар ин шаҳр будам, танҳо лаболаб аз сайёҳони хориҷӣ нест. Ҳамзамон бо сайёҳон ҳузури назарраси паноҳандагони Ироқу Сурия низ ба назар мерасад. Дар чанд нуқтаи сабтином барои дарёфти паноҳандагон аз субҳи барвақт навбатпоии садҳо паноҳҷӯро мушоҳида кардам. Махсусан ҳангоми ҳузур дар майдони марказии Таксим ва атрофи он тасаввур мекунед, ки дар кадом як кишвари арабӣ ҳастед. Ҳатто даҳлези дукону ошхонаҳо дар маркази Истанбул бо забони арабӣ шуморо ба ворид шудан ба дуконашон даъват мекунанд. Муносибати мардуми оддии шаҳр ба муҳоҷирон чӣ гуна аст? Бале, дар муқоиса ба 10 соли қабл эҳсос кардам, ки мардуми оддӣ асабонӣ ҳастанд. Дар симои ҳар хориҷӣ паноҳҷӯро мебинанд ва рафторашон андаке дуруштам ҳаст. Масалан, дар фурӯшгоҳҳо ба шумо муносибат дигар аст. Фурӯшандаҳо зуд асабонӣ мешаванд, ба суолатон бо ҷанҷол ҷавоб медиҳанд. Бо як ҳамроҳи худи ман дар чандин фурӯшгоҳу марказҳо чунин муносибат карданд. Ҳарчанд баъди шикоят ба яке аз мудирони мағозае аз мо узр пурсиданд ва гуфтанд, ки корманди ҷавон аст ва собиқа надорад. Аз худи мардум ва ё тоҷиконе, ки он ҷо кор мекунанд, пурсидед, ки сабабҳои асабоният чист: ҳузури паноҳандагон ё чизи дигар? Воқеан, Абдулло, бо чанд хориҷии шарқӣ низ суҳбат доштам, ки онҳо мегуфтанд, ки пас аз зиёд шудани паноҳҷӯён аз Сурия дар шаҳри Истанбул мардуми маҳаллии турк дар баробари хориҷиён асабонӣ ва дағал шуданд. Ба гуфтаи онҳо, яке аз сабабҳои фармони амалиёт дар манотиқи марзии Сурия, ки Раҷаб Тойиб Эрдоғон, раиси ҷумҳури ин кишвар, мехоҳад миллионҳо паноҳандаро он ҷо барад, норозигии мардум аст, ки ӯро зери фишор гузоштааст. Мардум мегӯянд ва расонаҳои Туркия ҳам менависанд, ки ҳузури афзояндаи паноҳандагон дар хоки кишвар ба зиндагии сокинонаш бетаъсир намондааст. Онҳо мегӯянд, паноҳандагон тиҷораташонро танг мекунанд, барои онҳо пулҳои ҳангуфти давлат харҷ мешавад ва ҳатто фарзандони паноҳандагон дар макотиби олии маъруфи гаронқимат ройгон шомил мешаванд ва таҳсил мекунанд, ки ҷои фарзандони онҳоро мегиранд. Барод Юсуфӣ буд, ки дар мавриди ҳузури ҳазорон паноҳҷӯ аз Сурия дар Туркия суҳбат мекард. Хуан Антонио, соҳибкори испанӣ, тиҷоратеро ба роҳ мондааст, ки Тоҷикистон шояд касе рӯи он андеша накардааст. Тиҷорати ин соҳибкор аз парвариши шоҳинҳои шикорӣ иборат аст ва мизоҷонаш шайхҳои сарватманди араб аз кишварҳои Ховари Миёна ҳастанд. Мусобиқа бо шоҳинҳои шикорӣ аз варзишҳои дӯстдоштаи шайхҳо аст ва ҳар паррандаи шикории парваридаи Антонио беш аз 2000 евро нарх дорад. Тоҳири Сафар дар бораи тиҷорати ғайриоддии ин соҳибкори испанӣ гузориш медиҳад. Хуан Антонио ва ҳамкораш барои ирсоли 52 шоҳин аз Испониё ба Қатар омодагӣ мегиранд. Аммо пеш аз фиристодани паррандаҳои шикорӣ ба Ховари Миёна онҳоро бори дигар тафтиш мекунанд. Болҳояшон бояд ин гуна бошад, комил ва даст нохӯрда. Шоҳинҳои инҷо назар ба дигар навъҳои ин парранда бузург ва тезпарвозанд. Ҳар сол аз ин парваришгоҳ дар шаҳри Кастил 150 шоҳини шикориро ба Ховари Миёна мебаранд. Паррандаҳоро, ки ҳазорон евро арзиш доранд, сарватмандон ва дӯстдорони шикор мехаранд. Мизоҷоне ҳастанд, ки шоҳинҳоро барои дастаҳои шаҳзодаҳо мехаранд. Барои ҳамин бояд эҳтиёт кунед, ки чӣ мефурӯшед ва ба кӣ мефурӯшед. Шумо агар як паррандаи камтар аз инро ба дасти шаҳзода фурӯшед, дари бозорро ба рӯи худ мебандед. Хуан Антонио 15 сол боз шоҳин мепарварад ва 60% даромадаш аз фурӯш ба хориҷиён аст. Ӯ чанд нафари дигар дар минтақа аз фурӯшандагони асосии шоҳин дар дунё ҳастанд. Соли 2018 Испания ба хориҷ 2800 шоҳин фурӯхтааст ва харидорон ҳам Имороти Муттаҳидаи Арабӣ, Арабистони Саудӣ ва Қатар буданд. Азбаски шоҳинҳои Испания обрӯи баланд доранд, ҷояшон дар намоишгоҳи солонаи паррандаҳои шикорӣ дар Доҳа холӣ нест. Ҳавои Испания ба ҳавои Халиҷ монанд аст. Ҳарорату рутубат шабеҳанд. Вақте шоҳинҳоро аз Испания ба Қатар меоранд, онҳо тағйири зиёдеро дар ҳаво эҳсос намекунанд. Як харидори арабӣ барои як шоҳини Испания на камтар аз 2000 евро мепардозад, аммо қимати баъзе аз шоҳинҳои тезҷангол то ба даҳҳо ҳазор евро мерасад. Баъзе аз шайхон шоҳинҳои зиёде доранд, ки баъзеашонро аслан намебинанд. Онҳо шоҳинҳоеро мегиранд, ки соли аввали зиндагиашон хуб парвоз кунанд. Соли баъдӣ дигар ин шоҳинҳоро намехоҳанд ва шоҳинҳои нав мехаранд. Бо собит мондани теъдоди талабгорон дар кишварҳои арабӣ, шоҳинҳои Испания ҳамчунон маҳбуби шоҳинбозони сарватманди Ховари Миёна мемонанд. Тарҳи буҷаи Тоҷикистон барои соли оянда дар ҳаҷми 26,4 миллиард сомонӣ муодили беш аз 2 миллиарду 600 миллион доллар муайян шуд. Дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон мегӯяд, ин масъала рӯзи 31 октябр дар ҷаласаи ҳукумат баррасӣ шудааст. Мувофиқи тарҳи пешниҳод кардаи ҳукумат, қисми даромади буҷет барои соли оянда 26,1 миллиард сомонӣ ва қисми хароҷоти он бошад 26,4 миллиард сомонӣ мебошад. Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Сипос аз шумо, ки то ин лаҳза бо мо будед. Ахбору гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org мутолиа кунед ва дар саҳифаи Озодӣ Видео бубинед. Фардо шуморо дар Навиди бомдодӣ мунтазирем. То он дам, худоҳофиз.